ассалому алайкум. Рӯзатон бахайру шодӣ бошад дӯстон. Шумо дар шабакаи Нокаут ТЖ қарор доред ва мо имрӯз дар бораи ҷанги навбатии Фаридун Одилов гап мезанем. Дар ягон ҷо ба ҳузури шита видеоро то охирша тамошо кунед, мо боша видеоролика сар мекунем. Рафтем. Расман, файтери тоҷик Фаридун Одилов рӯзи 22 марти соли 2022 дар яке аз турнирҳои калони ташкилоти ИГЛ-ФС бар зидди ҷанговари рус Александр Шлеменко набард мекунад. Дар ин бора аввалин шуда мо ба шумо хабар медиҳем. Макони баргузоршавии дӯстон айни ҳол маълум нест. Турнир шояд дар шаҳри Москва ё ки дар шаҳри Сочи баргузор гардад. Хотиррасон мекунам ки Фаридун дар курномаи худ 12 ғалаба ва 2 бохт дорад. Рақиби ӯ бошад Александр Шлеменко 61 ғалаба, 13 бохт ва 1 мусовӣ дорад. Ҳамакнун бисёре аз коршиносон назар бар он доранд ки аз рӯи маҳорати варзишӣ Александр Шлеменко Фаридунро мезанад. Аммо Фаридун низ дар ин бора хаб наистода мегӯяд ки ман ташнаи ҷанг ҳастам ва нафароне ки маро нодида мегиранду ба ғалабаи ман бовар надоранд, ҳамаашро дар майдони набард хоҳед дид. Боз дӯстон, чанд рӯз пеш президенти ташкилоти ИГЛ-ФС Шамил Завуров дар мусоҳибаи навбатии худ дар ин бора ҳарф зада буд. Биён суханҳои ӯро гӯш мекунем. Камил Гаҷиев пешниҳоди хубе кард ки дар он ғолиби ҷуфти Одилов Шлеменко во мехӯранд. Ин ҷанги калон аст байни ду чемпионҳои ду лигаи калон. Александр агар камарбанди ИГЛ-ФС-ро гирад, ба хотири ин гуна набард шояд хоҳиши истоданро кунад, аммо Одиловро бо чашми кам дидан дар кор нест. ин ҷанговари дараҷаи баланд мебошад. ӯ метавонад ҳам Шлеменко ва ҳам Минеевро мағлуб кунад. хуб дӯстон, албатта Фаридуни терминаторро бо чашми кам дидан дар кор нест. Фаридун аллакай маҳорати баланди варзиширо соҳиб гаштааст ва арзандаи чунин ҷангҳои калон мебошад. хуб дӯстон, шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё рӯзи 22 март дар набарди бегоҳ Фаридун ғолиб мешавад ё Шлеменко? ҳамчунин бо кадом усул ин ҷанг тамом мешавад? ҷавоби худро ҳатман дар комментария нависед. ҳамакнун дӯстон, биён камтарак дар бораи нашри охирони Фаридун Одилов гап занем. Терминатори тоҷик чанд соат пеш ана ҳамин расмро дар саҳифаи расмии инстаграми худ гузошта ёде аз рӯзҳои гузашта кард. Фаридун менависад: вақтҳои гушнагӣ. ин расм барои ман хуб дар хотирам монд. ҳамчунон дар хотирам монд ки гӯё ҳамон рӯз яке аз набардҳои мушкилтарини ман буд. ҳамон вақтҳо дар шустушӯи мошинҳо кор мекардам. бегонӣ машқу тамрин мекардам. ҷавони бисёр нерӯдошта ва нодон. ҳамеша ҷои ҷангро мекофтам. ҳозир худам дар ҳайратам. маҳз ана ҳамин рӯз яке аз ҷангҳои мушкили ман буд дар кӯча. ин ҳолат дар мағоза рӯй дод, дар пятёрочка. бо дӯстон аз мағоза баромадем ва дар он ҷо бо нигоҳи каҷ бо бачаҳои ноҳия рӯбарӯ шудем. ба ҳамдигар писанд наомадем ва ба хулосае омадем ки мушкилиро як ба як ҳал кунем. ҳамон вақт боз ҷанги 5 раунда шуда буд. 25 дақиқа ҷанг кардем ва дастони ҳамдигарро гирифтем. ӯ маҳорати техникӣ дошт ва ин дар хотири ман монд. дар давоми 15 дақиқа ман ба ӯ наздик шуда натавонистам. намефаҳмидам чӣ гуна бо ӯ набард кунам. ду дандони маро шикаст. гуфтаниам ки танҳо маҳорати доғистонӣ. аммо дар охир масъаларо ҳал кардем ва ба якдигар даст додем. дар бораи худи ӯ, дар бораи тақдири ӯ ҳозир донистан шавқовар аст. бешубҳа муборизи хуб хоҳад буд. дар поён бо хештаги дар кӯча рекорди ман тоза аст. албатта дӯстон, дар овуни ҷавонӣ ҳар як нафар новобаста аз ҷанговар будан ё набудан бо ин ҳолат рӯбарӯ шудааст ва барои ҳар як нафар дар хотироти ӯ ин гуна ҳодисаҳо ҷои худро мегиранд. хуб дӯстон, шумо низ дар овуни ҷавониятон ё ин ки дар замони мактабхониятон бо ин гуна лаҳзаҳо рӯбарӯ шудаед? ҳатман дар зери видео нависед. барои мо шавқовар аст саргузашти шуморо фаҳмидан. ҳозир бошад ба шабакаи мо агар то ҳол обуна нашуда бошед, ҳатман обуна шавед. зангулачаро барои видеои навбатӣ гирён ё ин ки ба қавли худатон хандон кунед ва барои пешравии шабакаи Нокаут ТЖ лайкро нокаут кунед. ман бошам боз аз паси видеои навбатӣ мешавам. худатонро дар фасли зимистон дар ҳавои сардӣ эҳтиёт кунед ва ҳамеша пайгири хабарҳои нав ба нав бошед. то видеоролики навбатӣ, саломату сарбаланд бошед. Ay